бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурияи тоҷикистон дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоту шаҳраки шаҳри ҳисор иншооти зиёди таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда то имрӯз майдончаҳои варзишӣ, дӯконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар рафтикушудашавии иншоотҳои мазкур муовини сарвазири ҷумҳурияи тоҷикистон Иброҳим Азим ва намоядагони мақомоти маҳаллӣ иштирок намуда ҳамаи ободкориву созандагиро самараи ваҳдати миллӣ ва натиҷаи сулҳу суботи кишвар арзёбӣ карданд. бояд гуфт ки дар даврони истиқлолият дар шаҳри ҳисор бунёду азнавсозии чандин иншооти зидди дорои таъиноти гуногун хеле афзудааст ки бо ба истифода додани онҳо дар ин гӯшаи кишвар сокинони зиёд бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин хоҳанд шуд. имрӯз аз тарафи соҳибкорони деҳа бисёр корҳои арзанда ба анҷом расида истодааст барои пешрафти ҳамин деҳа, пешрафти ҷомеаамон. албатта имрӯз як чойхонаи калон дар деҳа кушода карданд, меҳмонхона, нонвойхона, мағозаҳои молҳои ниёзи мардум барои мардуми деҳамон албатта хизмат карда истодааст. 12 нафар ҷойи кори доимӣ таъмин гардид ва музди меҳнати миёнаи онҳо 1200 сомонро ташкил медиҳад. ин барои як оилаи мардуми деҳот як кӯмаки арзанда гуфта мешуморанд. дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоту шаҳраки шаҳри ҳисор саҳми соҳибкорон низ дар бунёди иншооти дорои таъиноти гуногун назаррас арзёбӣ мешавад. аз ҷумла Бобои Сангин Сафаров зодаи деҳаи Даҳбети ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Турсунзода 450 000 сомонӣ маблағҳои пасандозаш ки барои зиёрати ҳаҷ ҷамъоварӣ карда буд, чойхона, мағозаи хӯрокворӣ, сартарошхона ва як дӯкони фурӯши гӯшт сохта ба истифода додааст. як маротиба оилавӣ мо ҳаҷ рафтем. дуюм маротиба ки мо мехостем ки ҳаҷ бирем ки ҳамин иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ буд, мо ҳамира чиз карда нарафтему, ҳамира дар роҳи ҳақ карда дар халқ ҳамин иншоота чӣ қадр маблағ рафт нарафт, мо ҳамира аз худамон сохта ҳамин халқма тӯҳфа мекунем. пули ҳаҷа на ин ки як пули ҳаҷ, яъне чӣ қадре ки маблағ масраф шуда бошад, мо дар роҳи ҳақ ҳамира карда ба халқ месупорем. дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳанд ки мардуми ватандӯсту сарбаланди ин гӯшаи кишвар таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Имони Раҳмон дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд ва саъю талош ба харҷ медиҳанд ки баҳри ободии маҳалли худ саҳмгузор бошанд.